қисми сеюми саргузашти дарвеши чорум. эй ҷавони ғариб, баъд аз он молу мулк аз дастам рафт, дӯстонам канора гирифтанд, ходимон ва одамонам ҳар як ба тарафе гурехтанд. ман дар кунҷи хонаи вайрон нишастам. ҳамин ки касе дар пешам монд ва ба ҷое нарафт, ин духтарам буду бас. мо ҳар ду ба ҳоли зори худ чандон гиристем, ки ҳар кас бар мо гузашт, бар ҳоли мо бигирист ва чашми ман аз биноӣ боз монд. бинои хона ва иморат хароб шуд ва вайрона гардид. ман то тавонистам нишастам, ҳар чӣ захира доштам ба баҳои ҳеҷ ба мардум дода ноне гирифтам ва ба духтарам сарф кардам. ниҳоят ҳама чиз тамом шуд. ман ба ин хастагӣ ва шикастагӣ бо асо ба берун рафтам ва ба он тариқ ки дидӣ касби рӯзӣ кардам. мардуми шаҳр аз хавфи подшоҳ ба ман раҳм намекарданд. баъзеҳо диламро ба санги суханони сахт мешикастанд ва ба нохуни дурушт захми хотирамро мехарошиданд ва аз шӯрии забони таън намак мепошиданд. бале, агар гоҳе ғарибе ба ҳоли ман раҳм мекард, фулусе ё дирҳаме ба ман медод. ба ҳар ҳол хушкноне пайдо мекардем ва рӯз мегузарондем. алҳол муддате шуд ки маро орзуи таоми болаззат буд. духтарам ҳам урён монда буд. муроди ҳар дуи мо имрӯз бо ёрии ту ба амал омад. дигар фарзанд агар аз ҷони ту наметарсидам, ба худо ки духтари худро ба канизии ту медодам. аммо боиси рехтани хуни ҷавоне шудан хуб нест. беҳтар ки ту ҳам дидаву дониста балоро ба худ написандӣ ва аз ин водӣ даргузарӣ. гуфтам: эй дӯст, қавли ту некуст. чун ба ман ёр ошно бошад, гар балое расад, ато бошад. шаҳриёро, ман ҳамин тавр зорӣ мекардам, он мард розӣ намешуд, то ин ки рӯз ба охир расид. ба ноком ӯро дуо гуфта ба корвонсарой омадам. муборак аз шодӣ ба пӯст намеғунҷид. ман пой аз сар намешинохтам. аз як тараф орзуи шодии ҷонона, аз тарафи дигар фикри чӣ шудани охири кор. бо худ хаёл мепухтам ва мегуфтам: эй дил, агар ин мард розӣ нашавад, чун кунам? ва агар ӯ розӣ шавад, бо муборак чӣ ҳила бозам, ки ӯ мехоҳад духтарро ба малик содиқ диҳад? агар ӯро ҳам розӣ ва ё дафъ кунам, бо ҷинҳо чӣ кунам? агар ҷинҳо даст ёбанд, балое бар сари ту хоҳанд овард ва висол наёфта, ҷон ҳам аз даст биравад. агар ин шаҳр бимонам, шояд аз шарри ҷинҳо эмин монам, ё ягон душмане ба подшоҳ хабар расонад ва ман ба дасти мири ғазаб гирифтор шавам. ҳамин тавр он шаб то рӯз гирья кардам. рӯзи дигар ба бозор рафта, барои он парирӯ ва падараш либос, таому меваи бисёре гирифта равонаи мақсад шудам. он мард баъд аз меҳрубонии бисёр гуфт: эй ҷавон, ба ту раҳмам меояд. ҳам аз ҷони ту метарсам ва ту ба гардани ман ҳаққи хизмат дорӣ. агар ба ту аз рӯи дуруштӣ ҷавоб диҳам, дуруст намешавад, зеро ки ғарибу дилсӯхтаӣ. агар омадани шумо ба пеши мо давом кунад, шояд фитнае бархезад. ман дасташро бусидам ва гуфтам: гар сар биравад ба роҳи ҷонон, бодо чуманаш ҳазор қурбон. эй падар, дерест ки дар ҳавои ин нигори офтобизор
зарравор бо дили фигор ва ҷисми низор дар ҳар шаҳру диёр ба гӯшаву канор гардидам. алҳол ки ба сарчашмаи висоли ӯ расидам, аз доманаш даст раҳо намекунам. то муддати 1 моҳ ҳама рӯз то шаб дар назди он мард будам ва ба зорӣ меафзудам. хостгории он дури гаронбаҳо менамудам ва дар охир ба ӯ гуфтам: умрро вафо нест. ту худ пир ва оҷиз шудаӣ. имрӯз ё фардо аз дунё мегузарӣ. дар он ҳол духтарам ба дасти дигар кас меафтад. шояд нокасе бошад, баъд хуб намешавад. ту он чи хайрхоҳӣ ва маслиҳатандешӣ ки боист дар ҳаққи ман кардӣ ва маслиҳат додӣ, насиҳат кардӣ ва ман ба ҳама балое ки дар васли дилдор расад розӣ ҳастам. ҳамон беҳтар ки маро ба ғуломии худ гирӣ. агар худат ҳам бо ман биёӣ, беҳтар аст. он мард чунин сухан шунид, гуфт: эй ҷавон, як имшаб ҳам бо худ фикре ва бо духтар маслиҳате кунам. аз ин мужда хушнуд шуда ба ҳуҷра баргаштам. ваъдаи васл чун шавад наздик, оташи шавқ тезтар гардад. дар он шаб ман аз шодӣ ором намегирифтам. рӯзи дигар ба назди он мард рафтам ва ӯро ранҷур ёфтам. бар сари болинаш нишастам, аз аҳволаш пурсидам. ӯ гуфт: сухане ки дирӯз туро бар забон омад, алҳол аён шуд. зоҳиран аз умри ман чизе боқӣ намондааст. боре духтари худро ба ту меспорам, ба шарти он ки ӯро аз ман дур насозӣ ва аз аҳволи ман бохабар бошӣ. чун ман аз ин ҷаҳон чашмпӯшам, корсозии маро карда, баъд ихтиёр ба дасти туст. шаҳриёро, ин шартро ба ҷон миннат дошта қабул намудам. ҳафтае он мард бемор буд. хизматашро ба дилу ҷон кардам. чун вай аз дунё чашм пӯшид, муборак духтарро чодаре ба сар андохта ба ҳуҷраи ман овард. ман ба корсозии мурда пардохтам. баъд аз саранҷоми кор ба ҳуҷра рафтам ва хостам худро ба пои он санам андозам. муборак бо забоне ки он нигор намефаҳмид гуфт: эй фалонӣ, ба худ ой. малик содиқ он ҳама супориш дар ин бора мекард. ин аз ҷумлаи хиёнат аст ки туро ба хотир мерасад. алҳол вақти мардӣ ва худдорӣ аст. золим, коре накунӣ ки ҳамаи азоб ва озорҳои кашидаамон мабодо бекор ва табоҳ шавад. ман сар ба зер афканда ба каноре рафтам ва гавҳари ашкро бо нуги мижа суфтам ва бо сӯзи дил гуфтам: эй фалак, то ба кай ситамгарӣ? чанд бинанд некувон хорӣ? то ба кай ҳамчу гард бесару по гардаму сар неҳам ба роҳи ҳаво? эй ситампеша, аз ҷафо бигзар, як раҳе аз вафо ба мо бингар. баъди умре ки ёр пайдо шуд, коми дил андаке муҳайё шуд. ин рақобатпаноҳро чӣ кунам? ин дарунаш сиёҳро чӣ кунам? шаҳриёро, чанд рӯз бо гирьяву зорӣ гузаронидам. дар шаби охир ба муборак хотири худро баён кардам. чун ин шунид, оҳ кашиду гуфт: ҳайф ки давлат дар сар надорӣ. дареғ аз ин ҳама ранҷ ки ман барои ту кашидам. эй писар, андаке ба худ ой, рӯзи худро сиёҳ накун. ту он нестӣ ки аз дасти малик содиқ ҷонатро халос кунӣ. духтарро ба зудӣ сиҳат ва саломат бе ҳеҷ хиёнат ба малик содиқ барем
ва аз ӯ хоҳиш кунем шояд ӯро ба ту вогузорад. Чун ман исрори ӯро дидам, дам фурӯ кашидам ва ба кунҷе хазидам. Он сиёҳи сангдил ҳарчанд ишқи маро бештар дид, ниқоби бераҳмӣ ба рӯи худ кашид. То кор ба ҷое расид, ки маро аз дидани он нозанин монеъ гардид. аз ҳама сахттар он буд, ки он моҳваш аз аҳвол бехабар буд. гоҳе ҳайрон шуда аз Муборак мепурсид. Муборак ӯро бо ҳамин таскин медод, ки иншоаллоҳ чун ба диёри Чин расем, баъд аз ҷашн ва оини шаҳр ба тумтароқи тамоми арӯсӣ намуда, шоҳзода кадхудо хоҳад шуд. Муборак ҳарчанд ба рафтан таъҷил мекард, ман илтимос менамудам, ки як-ду рӯзи дигар биистем. як лаҳзаро ғанимат мешумурдам. ниҳоят кор чун аз ҳадди илтимос гузашт, ба Муборак гуфтам, ки ман аз мулки Чин ва васли духтари амакам гузаштам. чӣ шавад, ки дар ин шаҳр бимонам ва рухсат диҳӣ, то даст ба гардани висоли ин нозанин дароварам. ӯ гуфт: ин хаёли ботил аст. Малик Содиқ даст аз ин боз намедорад. яқин, ки охир ба ҳар васила ки бошад, ин шаҳрро мусаххар, балки зеру забар менамояд. он вақт моро ба балое мубтало гардонад, ки ҳар соат ба марг розӣ шавем. ҳамон беҳтар аст, ки даст аз ин биндорӣ. шояд, ки Малик Содиқ ӯро ба ту медиҳад. гуфтам: эй золим, ӯ куҷо даст аз чунин маъшуқа боз медорад? Муборак гуфт: чизе медонам. Малик Содиқ чун духтаро бинад, аз ӯ нафрат кунад. гуфтам: кадом аст? ӯ гуфт: навбати аввал, ки падарат ба миёни ҷинҳо мерафт, онҳо маро ба миён мегирифтанд ва озор медоданд, шӯхӣ ва ҳазл мекарданд. ман ба падарат шиква мекардам. дигар бор, ки рафтем, вай равғане сохт ва як шиша аз он пур карда ба ман дод ва гуфт, ки аз ин ба бадани худ бимол. чун чунон кардам, ҷинҳо аз бӯи он равған аз ман нафрат мекарданд ва ба ман наздик намеомаданд. ҳоло аз он равған камтар ҳаст. ба бадани ин духтар мемолем, то ки Малик Содиқ аз ӯ нафрат кунад. баъд аз он илтимос намуда духтарро барои ту мегирем. Муборак бо ин афсун маро ором кард ва ба тайёрии сафар машғул шуд. барои хизмати он гулизор як каниз харид. инчунин як шутури боркашӣ барои каҷоваи онҳо ва дигар чизҳои лозимаро тайёр кард. баъд аз он ба роҳ даромадем ва дар роҳ ҳамадам Муборак ресмони он шутурро дар даст дошт ва маро наздик шудан намемонд. то ки 3 моҳ роҳ паймудем. дар аснои роҳ ба уланге расидем. дар он ҷо ғулғулаи ҷинҳо ба гӯши мо расид. онҳо фиристодагони Малик Содиқ буданд, ки ба тафтиши ҳол ва ба ёрии мо омада буданд. Малик Содиқ ҳамоно дониста буд, ки он нигорро мо ба даст даровардаем. ҷинҳо маро ва Муборакро муборакбод мегуфтанд. баъд аз он гуфтанд, ки Малик Содиқ ба шумо интизор аст. агар розӣ бошед, шуморо зудтар назди ӯ барем. Муборак гуфт: инро маслиҳат намебинам, зеро ки мумкин аст духтар аз дидани шумо ваҳмад ва ягон кор шавад. баъд аз ин 2-3 нафар ба назди Малик Содиқ рафтанд, ки башорат диҳанд. боқӣ дар дашту ҳомон парешон шуда рафтанд. аммо духтарро аз онҳо хабар набуд. ман боз бетоқатӣ кардам ва хоҳиш намудам, ки
муборак аз он равған ба бадани духтар бимолад. муборак гуфт: аввал ба худи духтар диҳем ва бинем кани ӯ дар чӣ хаёл аст. чун ба духтар масъаларо фаҳмонид, вай гирьяву фиғон кард ва зорӣ намуд ки: ёрон, гуноҳи ман чӣ буд, ки аз ватан овора ва асир карда ба дасти ҷинҳо маро месупоред? магар раҳм дар дили шумо нест? ман дар шаби никоҳ тоқати дидани ҷинҳо надоштам. чун духтар ин суханҳоро гуфт, дили муборак ба ҳоли ӯ сӯхт, аммо илоҷе надошт. баъд аз он ки маро ба худ овард, ба ҳазор забон ки буд, ҳардуро таскин дода, аз он равған ба бадани нозукбадан молид. аммо дили ошиқ аз куҷо ба гуфтугӯ таскин ёбад? рӯз бо ҳамин ҳол гузашт. шаб, дар ҳолате ки муборак дар хоб буд, ба оҳистагӣ худро ба назди он зебопарӣ расонидам ва сар дар қадамаш гузошта ба узрхоҳӣ машғул шудам. гуфтам: ба ҷонат қасам, ки ба ман халале нест. аз он рӯзе ки сурати туро дидам, меҳратро ба ҷону дил харидам. дил аз зиндагӣ буридам ва ҳаётатро бар худ гузидаам. суханони ман ба дили он нозанин асар намуд ва гуфт: эй фалонӣ, чун медонистӣ ки чунин балое дар пай аст, чаро аз он шаҳр баромадӣ? гуфтам: аз тарси подшоҳ. эҳтимол дошт ки душмане ба подшоҳ хабар медод. баъд фитнае барпо мешуд ва Малик Содиқ хабардор шуда бар сари ҳама ягон балоеро меовард. гуфт: хуб бинам кани чӣ мешавад. аммо эй ҷавон, ман дил дар вафои ту бастам, ту ҳам фаромӯш макун. ҳарду даст дар оғӯши якдигар дароварда бехуд шудем. овози ҷинҳоро шунида ба худ омадем. аз чодар берун баромадам, дидам ки чанд нафар аз мӯътамадони Малик Содиқ омадаанд. онҳо ду даст либоси фохира барои мо оварда, барои он санам ҳавдаҷӣ марворидкорӣ оварда буданд. онҳо зуд духтарро ба ҳавдаҷ шинонданд ва ману муборакро ҳам ба тахте шинонида ба ҳаво парвоз карданд. баъд аз 3 рӯз моро ба назди Малик Содиқ оварданд. малик он чӣ лозимаи эҳтиром ва таъзим буд, дар бораи мо ба ҷо овард. таҳсини бисёре кард ва ба сӯи ҳарам ба дидани духтар равон шуд. ҳамин ки ба наздики ӯ мерафт, он бӯи нохушро мефаҳмад ва асари малол дар симои ӯ мушоҳида мекунем ва рӯи ӯро ба ҷо намебинад. баъд аз он берун омада маро металабад. ҳамин ки пеш рафтам, дидам он Малик Содиқ набуд, ки лаҳзае пеш аз ин дида будам. ранг барафрӯхта, ба оташи ғазаб сӯхта, ба муборак хитоб кард: эй пири баҳонаҷӯ, худ шарт накардӣ ки хиёнат накунӣ. ин рангу бӯ чист ва ин ҳол аз кист? муборак дарҳол аъзои пинҳонии худро нишон дод ва гуфт: хиёнат аз ман чӣ тавр мешавад? рӯзе ки ман ба ин хизмат даромадам, худро аз қувваи мардӣ маҳрум кардам. пас Малик рӯ ба ман намуда хитоб намуд: маълум мешавад, ки ин хаёли ботил ба савдои хом дар сари ту будааст. акнун чӣ карданамро медонам. ҳамияти ҷоҳилият ба ман чунон асар кард, ки худро нашинохтам. давида аз камари муборак ханҷарро кашидам ва ба Малик Содиқ андохтам. аммо надонистам, ки нӯги ханҷар ба бадани ӯ расид ё не. ҳаминро медонам, ки дар пеши пои ман бар пушт ғалтид ва нафасаш аз тараддуд истод. ман гумон кардам, ки мурдааст. ҳайрон шудам, ки зарби манку он қадар сахт набуд. ин чаро мурд? дидам, ки
вай оҳиста оҳиста хурдтар мешуд, то он ки ба монанди ишти кулула шуда аз замин баланд гардид ва ба ҳаво рафт ва аз назар ғоиб шуд. ногоҳ аз ҳаво чун раъд хурушанда ва чун барқ ҷаҳанда шуда фуромад ва як ҷуфт лагат ба тахтаи синаи ман зад, ки муҳраи пуштам ба замин часпид. дард ба дилам печид ва беҳуш шудам. чун ба ҳуш омадам, дар биёбоне будам, ки дар ҳар чор тараф ба ғайр аз реги равон ва хори мағелон чизе набуд. чашм ба ҳам ниҳодам, зориву тавалло кардам, фоида накард. оҳу нолаам асаре набахшид. баъд маҷнунвор ба кӯҳу дашт афтодам. дар миёни мардумон даме намеосудам. хурду хобро тарк кардам. дар ҳар гӯшаву канор он дилбарро меҷустам. ҳар киро дидам, аз мақоми малик Содиқ мепурсидам. касе аз ӯ ному нишон намедод. оқибат аз даҳр ноумед шуда ба худ қарор додам, ки аз ин зиндагонӣ марг беҳтар аст. худро ба кӯҳе кашидам, ки шояд худро ба зер андозам ва аз озор наҷот ёбам. иттифоқо он ҳамон кӯҳе буд, ки ин дарвешон рафта буданд. дар он ҷо марди обидро дида, ба ишораи ӯ ба ин тараф равона гардидам. алҳол ҳамагӣ дар хизмати подшоҳ нишастаем, то бинем баъд аз ин рӯзгор бо дарвешони ҷигарсӯз чӣ кор аст. поёни қиссаи саргузашти дарвеши чорум.